Салом алейкум ба ҳама. Яд вақта набудем дӯсти гап камтар кор бисёр шуда буд бо яда фалока шуда буд хонада. Мумкин бисёр шумоира будунин. Ма видео када парошта будам бисёртон тамошо кардин. Раҳмати калон ба ҳама нафароне ки я тарафан шуда ёрдам кадан, пул равон кадан, касе чанд қайдтон нистак. Ва бачаҳое ки дар комментарий дар ВКонтакте ҳамдардӣ навистан. Раҳмати калон ба ҳама бачаҳо. Бисёр бачаҳо фикр карданд ки ма бас кардам. Не бачаҳо ма бас накардам. Ма ҳамҷа даи ма қайдтону ма аз ручка сар кардам. Рафтем. Бодер кади. Чанд бор шид? Дер накардам, туалетда будам. Кӯ ирӯз бо чӣ баҳона мекунӣ? Медони ирӯз коро вообще ҷиғили бадай. Фаҳмо? Илтимос кун ақл ки дурӯғгӯид баҳонои тума да ганда маъқуланд. Майда кор омада иста будам. Медони ку чӣ хел одамо кор мебиёянд. Ранги ҳаррӯза омада иста будам. Ки яке нохостаи по мулоим шид. Нигоҳ мекунам, гӯи сага ҷиқидам. Барои ҳамин абрат набо хона рафтам. Ҳам мефаҳми ку путинкара алиш кардан дар кор. Дар пеш хона расидам, калита кофтум. Меком. Яке дар хотир омад ки дар хона фаромӯш кардагиям. Нохост як аз ҳей попши дар корай. Ба ма гуфтумаш, мара сафедша, вай боша $5 мега. Мара медони ку налич намегардонам. Плода карта, мара мега уна уҷа банкоматай. Ма боша секин тарафи банкомат рафтам. Хела дур будай. Бефара шудам рости гап. Дар хотир омад ки калид қади кашлук дар хона фаромӯш дагиай. Агизалагира қади банкомат каштал ба каштал шидам. Қариб 10 минут бефара шид, дихалка надоштай. Буровад $5 дод, пула гирифтаги даҳа гиз даволи рафта иста будам. Попши хари. Кай шиди кор? Як қариб я ним саат пеш да. Окей. Давомаш чӣ шид? Давомаш? Мара дузидам. Ҳамқияташ омад ҳуҷ кард, мошин дашинам. Ба ма гуфтумаш, сағира поам гӯҳқатияй. Че? Ма да фарқ надора, пот гӯҳқатияй, кунут гӯҳқатияй. Ти заложники фаҳмо? Хубуш занг зан, таға дад, оча дад, ки пула тайёр кунам. Ба ма гуфтумаш, ма $5 дорам тамом. Вай боша. $5? Реслинга чӣ хели? Ма гуфтумаш, реслинг? Гап нест? Чӣ ба не? Вай боша. Окей, рафти набошам. Ту тайёрӣ? Ма тайёрум. Биридаги пула мегира. Ба воромадем ай мошин. Сағира маскаша кашид. Маскаша мекаша, ай таги маскаша як тагига маска дора. Баъд либосуро кашидана сар кард. Либосуша кашид, танелич кард. Нофуш ҳавор сағира качопча будай. Ҳамаша кашид, тайёр шуд, гуфтак, давай сарш мекунем. Гуфтумаш ҳадаҳаш биги кор да дер кайстам, окей? Биё сарш кард. Ята зад ки ҳопа кадам нарасид. Баъд ята тиқмакода задам ки тамом кард. Баъд сраза приём дад омадам. Яке тоғура ай гуҷои ранги не марварин судя омад. Як, на, са. Ҳамин қайд тамом ма биридам. Панҷара дод мада, гуфтак метавонӣ биравӣ. Намтари. Баъд яке дар хотирам омад ки корра дер кайстам ба ҳада омада иста будам ки нигоҳ мекунам, як мошин омад истодак. Хушро нигоҳ мекунам, дар дарунаш легендаи реслинг Рик Флер читай. Треза ошид. Мега е бача куҷо рафтести? Ман дидам ҷангота приёмотак ништияки бад. Гуфтамаш, ман кор дар дер кардестам. Вай боша шин мошина мебарам та. Ман гуфтамаш бешухӣ? Вай боша ҳо. Ман бошум ҳу. Вай боша ҳу. Ман бошум ҳу. Чӣ? Рик Флер? ҳо. Рик Флер. Тура овардак. Рик Флер? Дига набинамад. Беёли? Тра 100% ма хориҷ мекунам ай кор. О, Анвар. О, Рик. Братҷон, телефонда фаромӯш кай. О, гап нест, братан дурши. Маълиш, брат, то дидор. Ҳей, ҳамқа мекунам приёмда ай калам намерава. Деонай бад буд. И бача ҷангори ту за ҳай. Не, бача чокади. Бас ки зомнатай. То легендай. Рафтем лимузин нигоҳ дора. Рик. Давай, брашка. Раҳмати калон ки тохуша тамошо кардин бачаҳо. Агар якум бор бошед дар канали ман лайку подпискаро фаромӯш накунед. Агар дуюм бор бошед, агар лайку комментарияро фаромӯш накунед. Ва дар охир бачаҳо ят блядь, маҷбури ҳамин видео. Як бор дигар ва дар охир бачаҳо дар любой ҷо агар яке савол додантон, агар натонистед чӣ хел ҷавоб додан, ранги наи бача бикунед.
Alex, então vamos cá. Noel, vai dar Noel? Você tava agredindo sua filha ou não? Tá com medo da que vem, Бошин саломат мардими тоҷик. Growing up, I had a dream, something no one else could see. Tell me what it means when your faith is falling beneath your knees and you can't breathe. Everything you see reminds you of what you're not or something you won't be. You gotta take what you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe in a business, not because they wanna do it just because